ҳамада салом алейкум дӯсто, Муҳаммад Шарипов ҳастам бо шумо. имрӯз боша барномаи криминални расследованияҳо. Агар тарафдори ин барнома бошӣ, лайка фаромӯш нака. оғоз мекунем барномаро. яке аз беҳтарин амалҳое ки ҳар як шахси мусалмон метавонад анҷом бития, ин сафар ба хонаи Аллоҳ. ва ин чиз ба ҳама шахси мусалмон муяссар намешавад. ва ҳар як шахсе ки орзу ва имконияти иҷро кардани ин амали нека доранд, муроҷиат мекунем ба ширкати Парвозавия. тамоми усулҳоро ба шумо мефаҳмонанд. ба ҳаҷи умра ва фарзӣ ҷои худтона зайнид мекунем бо беҳтарин шароит ва нархҳои дастрас. марҳамат, фақат ба ватсапҳои ширкати Парвозавия муроҷиат. боварӣ 500% дӯсто. Парвоз авиа муроҷиат кунед. шом назди телевизор шаҳрванди чин нишаста ва назорат дора натиҷаи розыгриши лотарея. бале, шахсе ки лотарея харидагиай хеле ҳам метавона ҳаяҷонзада боша, лекин дар ҳолати шахсе ки мо дар бораш гап мезанем, гап танҳо дар бораи ҳаяҷонаш набуд. натиҷаи ин розыгриш ҳаёти ӯра, яъне гап дар бораи маргу ҳаёт рафтаиста буд. чӣ гуна як лотарея? Рейн Сяофин, дар бораи ҳамин шахс гап мезанем. ин одам тақрибан тамоми ҳаёти худаш одами бобарор буд. дар муқоиса аз дигар ҳамсолони худаш ки дар деҳа ба воя мерасиданд ва ҳамеша орзу мекарданд ки ба шаҳр баромада кори хуб кунанд ё ки зиндагии хуб дошта бошанд, барои ин шахс аллакай волидайнаш ин корро пешакӣ кардагӣ буданд. якум ки ӯ ҳам дар шаҳр зиндагӣ мекард, кори хуб дошт ва волидайнаш ҳам боша, бале, бой набуданд ба мисли шоҳ, лекин ҳамон қадар маблағе доштанд ки зиндагишон хуб гузара. ҳамин гуна хубе ки ин зиндагиро дигар ҳамсолои ӯ надоранд. Рен солҳои 70 ба дунё меояд, яъне ки падари ӯ дар партияи коммунистӣ кор мекард. аз ҳамин хотир бисёр ҷойҳода даст ва овоз дошт. ин гуна алоқаву шиносо доштани падараш маънои онеро дошт ки на танҳо Рен метавонад ки дар беҳтарин донишгоҳҳо бихона, балки баъди хондан кори хубам меёвад. вақте ки Рен мактаби миёнаро дар шаҳри Хендан хатм мекунад, падари ӯ гап мезанад бо як банки селски ки ӯра ба кор бигиранд. бе таҷрибаи кори доштан мегиранша дар кор банкда. ин яке аз калонтарин банкҳои кишвар ба ҳисоб меравад. бале, ин мантуча маънои онеро надошт ки ҳама корош ба воситаи падаршай. Рен худшам дошт тавоноиҳое ки мисол мегирем дар рӯзҳои аввали кориш ҳамаро ба ҳайрат меорад. ин гуна таҷҳизотҳое ки пула ҳисоб мекунӣ маъшҳуру маъруф набуданд ба мисли замони имрӯзаи мо ки дар ҳар як идораи хурдам ҳаст. бисёриҳо дастӣ меҳисобиданд пула. Рен рӯзҳои аввали кориш аллакай метавонад ки дигар ҳамкорора ба ҳайрат биёрад. чӣ гуна ки шумо медонем муддати дароз шид ки ҳамкорӣ кардастем бо ширкати Осмони Соф ва албатта ки то имрӯза ягон мушкилӣ нашида ва нахоҳад шуд, чунки ҳамаи ёро мо тафтиш мекунем. ин ширкат дорад билетҳои ҳавопаймо ба тамоми ҷаҳон ба нархи дастрас ва муҳимиш он аст ки агар ки аз номи канали ман муроҷиат кунен бо скидка карда мешавад. ва агар ки муддати ҳуҷҷатҳои муҳоҷиратитон ба анҷом расидагӣ бошад, ҳамчунин шумо метавонед ки бо ёрдами ин ширкат сарҳад бигзарен. арзон, осон, ба хости Аллоҳ бехатар ва зудтар. ба хотири оне ки ба самолёт мегзаронанд. Осмони Соф, муроҷиат кун. Время летит, самолёт улетит. яъне ки Рен 2-3 баробар тезтар аз дигар ҳамкорош пула метавонист ҳисоб кунад дастӣ ва ҳатто байни банкҳо қуввоозмоӣ меравад ки кӣ метавонад тезтар ҳисоб кунад ва дар ҳамин шаҳри Хендан Рен якум ҷоро мегирад. албатта ки ба чунин пешравиҳо, яъне ки хуб сарукор гирифтан бо пул, ӯро оҳиста оҳиста ба зинаҳои болои корӣ мегузоранд. ҳамин гуна ӯ шинос мешавад бо як духтаре дар кор ки ошиқ шуда хонадор мешаванд. соли 2004 ӯ дугоники фарзанд ба дунё меоранд ва дар ин ҷамъ бахт механдад тарафи Рен. ба хотири чӣ ки хай шумо медонед дар хитой чӣ қадар одам зиёдай ва дар ҳамон вақт як тартиботи махсус буд, як оила, як фарзанд. лекин ин талабот дар Рен дахолат надошт, чунки дар дугонико дахолат надошт. дугоники тавлиша чӣ кор мекунед? яъне ки Рен аз чунин шумораи шахсое мешавад ки ҳам ду фарзанд доранд, ҳам талаботи кишвара иҷро кардагианд. бо он нигоҳ накарда ки ҳаёти ин шахс хеле ҳам хуб мерафт, соли 2006 як зарбаи хеле ҳам даҳшатнок дар бобарорию ҳаёти хуби ӯ зада мешавад. банке ки ӯ кор мекард эълон мекунад ки шумораи шахсоне ки дар мақомҳои, яъне ки зинаҳои баланди корӣ ҳастанд, таъдидашонда коргар доранд, кам карда шаванд. яъне мувофиқи ин тартибот бояд ки ӯ аз кор озод мешид, лекин кори карда метавонад ки аз кор озод нашавад, дар кор бимонад. яъне ки аз вазифаи болотаре ки қарор дошт поён мефаромад, чунки чунин вазифадорора
аз кор мегирифтанд, поёноша не ва ӯ касир мешавад. Аниқтараш касири калонӣ. Амаошаш боша 50% поён мешавад. дар ин ҳолат рен дар ташвиш мезанад. чӣ гуна метавонад бо ин қадар маблағи кам ки як бора нимаш кам шидагиай, чӣ гуна ӯ ҳаётша пеш бурда метавонад ва кӯдакоша нигоҳбин карда метавонад. Рафиқош шӯхӣ мекарданд бо ӯ ки ба хотири оне ки ин қадар бо барорай дар ҳама кор барор ҳамроҳи ӯ ҳаст, метавонад ки дар казино як бор хуча бисанҷа. Дар аввал Рен ба ин пешниҳод диққати ҷиддӣ наметия ва иро қабулам намекунад. Рӯзҳо, ҳафта, моҳ мегзара, ягон чӣ иваз намешавад. Дар ҳоле медид ки дар кишвар пул ҳаст, лекин ин дар ҷайби дигаро, на ин ки ҷайби ӯ аст. Ӯ ҳамун фикри бозӣ кардан дар казинора дар сараш як бор дига тов метия. Лекин дар инҷа як мушкилӣ буд. Қиморхонаҳо на дар ҳама территорияҳои Хитой кушодаву озоданд. Танҳо дар ду ҷои Хитой вуҷуд доранд казиноҳо, Гонконг ва Макао. Душвори дигар барои ин кор оне буд ки ягон таи ин ҷойҳо ба ӯ наздик набуданд. Дар ин ҳолат Рен интихоб мекунад дигар намуди қиморе ки ба ӯ дастрас аст. Ширкатҳои лотареӣ ҳастанд ки давлатиянд. Мумкин аст ки хай бале, ҳамин хотир дигарош мумкин нест, ба хотире ки аллакай монополия меган. Кишвар ҳам хел кардагия ки худаш мақсад имена давлат кунад, на ин ки ягон ширкатҳои дигар. Яъне ки Рен мехоҳад ки лотарея бигира, тавассути лотарея бой шавад. Бале бародаро, ман ҳам шуморо мефаҳмам. Одам дар банк кор мекунад, одами гӯё ки бас ҳаводай дигараш пул ҳисоб карда метавонад. Лекин оне ки аз лотарея бой намешай, иша натонистай фаҳмида. Ва бозӣ мекунад, натиҷааш маълум аст шумо дам. Бой мета. Хеле калон бой метия. Баъди ин кор чӣ кор мекуна? Ибрат мегира? Не, бо зиёдтар харидан мегира. Ҳамеша умед дошт ки як рӯз на як рӯз суми хеле ҳам калоне бурд мекунад ки бой додагии пешинаҳоша мепӯшонад. қисмати зиёди маоша танҳо дар лотарея сарф мекард. Дар ин ҳолат Рен роҳ афтода намешавад. Фикр мекуна, хулоса мебарад ки чӣ кунам барои бурд кардан. Ба хулоса меояд ки мушкилӣ дар лотарейни билетҳо нест. Аз чӣ хотир одамо чунин фикр мекунанд дӯсто? Аз хотири оне ки вақте ки ту харидорӣ мекунӣ шумораи хеле ҳам зиёди лотарея, дар мобайни ӯ мешаванд картаҳое ки ягон чи ту бурд мекунӣ. Ва ҳамин хеле ба мисли як наркоман вури ҳаракат кардан мегирӣ, пеш рафтан мегирӣ ба умеди ки ягон вақт миллион мезанӣ. Ва ӯ ба хулосае меояд ки кам харидагиай, зиёдтар харидан дар корай. Ӯ хулосае мебарорад ки як бора агар миқдори хеле зиёд харидӣ, бурд мекунӣ. Барои чӣ хотир ин беақлонагиай? Тасаввур кунед бародаро, ман ширкати бошум ки лотарея мефурӯшам. Яъне ки ту мехарӣ як коробка лотарея 1000 дона. Мисол агар ки там 1000 донара да 10000 бихарӣ, да байни ҳам 1000 дона ҳеҷ вақт 20000 бурд намекунӣ. Чунки ширкати лотарея ба зарари худаш намефурӯшад. Логично? Албатта. Лекин ин кора намефаҳмед ин одам. Ҳоло бале мумкин баъзе бародаро бигӯянд ки ҳастай ку мисол лотареяда миллион приз мондагиай ту мисол мебарӣ. Ин хеле мешавад бародаро ки вақте ки ҳамун ширкат мефурӯша 100 миллионда, баъдан ҳамун партияи охиронда рақаме ки картае ки бояд бибара, баъдан ҳуиш метан то ки ягон кас ба бибараш барои номшон мондан. Лекин барои ӯ 1 миллион додан 100 миллион дига кор мекунад. Яъне ки дар ҳолати Рен пули калон дар кор буд. Пули калон аз куҷо дарёфт мекунӣ? Бале, шумо ҳам дуруст фикр карден, фикри ку кардагиай. И дар банк кор мекард ку, бо кассир, бо хазина сару кор дошт. Ба хулоса меояд ки мегире як миқдор маблаға, лотарея харидорӣ мекуна, баъди бурд карданаш дар ҷош мегарда мемона. И ғорат ҳам ҳисоб намешавад. Танҳо муваққатӣ қарз гирифтан. Не ки ғайриқонунӣ албатта. Дар нигоҳи аввал фикр мекунӣ нақша хеле ҳам оддӣ. Меган ку ҳама чизои олӣ оддиянд, лекин ба ин дараҷа не бародаро. Ва дар ҳамин ҷа даҳшати кор оғоз мешавад. лекин пеш аз оне ки мо давом метиҳем дӯсто, шарт нестае ки барои маблағ ба даст овардан, дар ягон розыгриш иштирок кардан шумо пул сарф кунем, пули калон ба мисли ин шахс ворӣ. Чунки касе ки дар веб каналҳои мо обуна ҳастанд, дар веб канали ма, дар веб канали Салом Тиҷи, шумо имконият доред дар розыгрише иштирок кунед ки вай на лотареяй, на конкурсай, на билет мехарен, на ҳичи. Ва дар ин розыгриш 250,000 рублда приз бозӣ мекунам. Ва шоҳ ҷоизаш зиёрати хонаи аъло ҳастае ки мо дар ин кор вобаста кардагием ширкати Парвоз Авиара
вақте ки ту биридӣ ҳамар аз худота ҳами бародар ба кала мегира ва агар ки рафтан нахоҳӣ метавонӣ ки рохата ба он кас дига фурӯшӣ. Ва маҳз дар ҳамиҷа ҷавоб дар дигар савол ки и қимор нестай. Не бародаро, и қимор нестай. Барои иштирок кардан дар бозӣ шумо чипта намехарен. И бозӣ гузаронида мешавад на байни тамошобинои YouTube, а балки байни тамошобинои VIP канал. бале ворид шудан ба VIP канал пардохти моҳона дора, абонентский плата дора, ба мисли абонентский платаи шоти телефонӣ ё ки ягон чи дигар. Лекин ӯ абонентский плата барои видеоҳоай. Дар оҷо одамое ҳастанд ки пеш аз ин розыгришам обунан, баъди розыгришам обунан, пеш аз розыгришам пардохти моҳона доштан, баъди розыгришам пардохти моҳона доранд. Баъдан агар ки билет гирифтан шарт набоша, пас чӣ гуна шахсоро мо муайян мекунем соҳиби ягон маблағе ё ин ки дигар призҳомон мекунем. Ҳар гуна саволҳо мо метиҳем ки гуфтам шоҳҷоизаш и зиёрати хонаи Аллоҳ буд. Дигар призош маблағҳои пулӣ ҳастаи ки ҳар гуна саволҳо мо метиҳем, ҳар гуна бозиҳо мегзаронем, дар ҳамун бозӣ ғолиб мешава, соҳиби приз мешава. Мисол ман як значок мемонам дар байни видеом, касе ки якум биёва соҳиби 5000 рубл мешава. Куҷои қиморай? Значок ёфтан биридан қимор мешава? Не албатта. Ҳамаи тоза ва шаффофай. И розыгриш дӯсто то охири моҳи декабр давом мекуна. Охири моҳда мо ҷамъбастӣ мекунем. Касе ки хоҳиши обуна шудан дар VIP каналҳо ё ин ки иштирок кардан дар розыгриш дошта боша, ссилкаи ҳар ду канал дар якум комментарияй. Ба хотири розыгриш не шарт нест, мисол ба хотири розыгриш ту метавонӣ ки обуна шавӣ барои тамошо кардани видеоҳо ва ҳамчун агар қизиқ дошта бошӣ бо дар розыгришам иштирок мекунӣ. Чӣ гуна видеоҳо дар ин каналҳо мешава? Марҳамат, ма як порчаиша мемонам тамошо кунед, баъдан видеоро давом метиҳем. акнун мо мебинем ки нисбати чунин марде ки ин қадар фикр ақидаш қавияй, чӣ гуна эксперимент мекунанд ки таъсир расондаш битонанд ва ҳамин дар давом нақши хеле ҳам калон мебозад. Оё ягон бор шумо дар хитон савол додагиен ки кампире ки бовар мекунад ба оне ки даста дар дуруни ҳелчаи келас медоза, кимчи намуд хока мегира, кимчи орзу мекунад, дар пешониш меша ки ягон кори дигаш мекунад, дардош гум мешавад, аз ягон беморӣ шифо меёбад. Оё ягон бор шумо дар хитон савол додагиен ки дар сари ҳамун ҷойгир кардаги ҳамин чиза? номи ин шахсро қариб ҳама медонад. Андрей Чикатило. аз ҳама даҳшатноктарин маньяки асри 20. 53 куштор. бераҳмӣ ва золимӣ нисбати шахсони қурбоншуда, одамхӯр ва таҷовузгар. ба ҳолати равонии ин шахс чӣ таъсир карда буд ки ба чунин амалҳои ваҳшиёна ва ҳайвонӣ даст задааст? ссилкаи ҳар ду канал бардоро дар якум комментария. яъне ки ин шахс ба хулосае меояд ки чӣ қадар маблағи лозимай ай банк мегира муваққатан, лотарея мехара, вақте ки бурд кард меора мемона дар банк, аз зиёдтиша боша дар ҷайби худаш мезанад. ба он нигоҳ накарда ки ӯ касири калонӣ буд дар банк, медонист ки ин кора худаш танҳо кардан наметавонад. ба хотири оне ки ҳамун сейфи калоне ки маблағ нигоҳдорӣ карда мешавад дар банк, ду калид хати кушода мешавад ки ҳар ду калидҳо бояд дар як вақт гузоштагӣ бошанд ва дар як вақт тов дода шавад ва ҳар дуи калидҳо дар дасти ду менеҷерае. яъне ки ин ду менеҷерам бояд ки ба ин кор розӣ кунонӣ. ин тарафи кор барои рен душвор набуд, чунки ин ду менеҷере ки калидҳоро доштанд аз худи ренда кам кор мекарданд. аз системаи бехатарии банк хеле ҳам паст буд. маҳз ба хотири одамое ба мисли рен ки маълумоти зиёд доранд дар бораи банк ва дар бораи одамое ки дар уҷа кор мекунанд. чӣ гунае ки ман ҳама вақт мегӯм, ҷое ки коррупсияш зиёд боша, барои пешрафташ мушкилӣ мекунад. дар ин ҷамъ ҳамин хеле буд. банкда бисёр одамо ба хотире ки ягон шиносу таға доранд, ба кор ворид шудагӣ буданд, ба мисли худи ренам ки падарашро дар иҷа ҷойгир кард ва ӯ диққати ҷиддӣ намедоданд на ба бехатарии банк, на ба пешравии ӯ. Зао Цянан яке аз менеҷерое буд ки рен нақшаҳои худша ба ӯ мегав. Зао боша ба ин пешниҳоди ӯ розӣ мешавад. акнун боша ду каса дуюм менеҷера розӣ мекунонанд. иш буд Занг Цисанг. миёнаҳои моҳи октябри соли 2006 исе коргари банки ба наздикӣ ҷинояткор мешаванд, мехоҳанд нақшаи худшона амалӣ кунанд. ба баҳонае ки мехоҳанд бештар кор кунанд, дар банк боқӣ мемонанд. ҳангоме ки дигар коргаро банка
тарк мекунанд, ино камераҳои назоратиро хомӯш карда аз дохили сейф 100 000 юан ё ин ки $14,000 ва ё ин ки 1,200,000 рубл ҳамон вақт мешид мегиранд. бале гарчанде ки ҷолиб натова Рен бурд мекунад, лекин на он қадаре ки интизор буд. ҳамон қадаре ки метавона пулҳои гирифташа баргардона, лекин ин бемаъное ку барои Рен. баъдану ба хулосае меояд ки дубора ба ҳама пулҳое ки бурд кардагиай бо билет харидорӣ кунад. ин дафъар боша ҳамаша бой метавад. акон фикр кунед о дар чӣ ҳолат қарор доранд. пул надоранд, дар болои и боша ҳар се ҳамкор 100 000 юан қарз доранд аз банк, бояд ӯ пула баргардонанд. роҳи ҳалли ин мушкилиро осон мебинанд ба мисли ҳамун роҳҳои аввали аввалшон. бале дуруст фикр кардем. ву бо зиёдтар пул ғорат кунанд аз банк ба умеде ки зиёдтар бурд мекунанду ҳам пулдор мешаванд худшон ва ҳам пулҳои банка бармегардонанд. дар ин ҳолат бахшон каме баландӣ мекунад, зиёдтар аз 200 000 юан бурд мекунанд аз лотарея. лекин маҳз дар ҳамин ҳолат менеҷери дуюм Занг ташвиш мешавад ва мегӯяд ки аз бозӣ бояд барояд. ин ташвиш шиданаш пеш аз оне буд ки ӯ 200 000 бурд мекунанд. ин намедонист дар ин бора ва ба хотири оне ки ин гуфтаистае ки мебарояд ин гуна рафторша мебинанд, ин ду кас ба хулосае меоянд ки аз бурд кардан ӯра наганд ва ӯра мегӯянд ки ҳама пула бой додагиянд ва се каса маҷбуранд ки сум партоянд барои хароҷотҳоро пӯшондан. Занг Рен ва Заора 20 000 юан метиҳад ва мегӯяд ки мехоҳад аз бозӣ барояд. яъне ки дар ин ҳолат Рен бо як менеҷери дига ду кас мемонанд ва мехоҳад ки бо маблағ бигирад барои такрор кардани корҳои худаш бо лотарея, лекин наметавонист, чунки дуюм менеҷер дар кор нест. аз дари сейфа ду калид дар як вақт бояд кор кунад. дар ин ҷамъ боша бо корҳош барор мегирад. бо иваз кардани коргаро шурӯъ мешавад дар банк ва ҳар ду менеҷерро Зао ва Занг ба дигар филиали банк мегзаранд. акун дар натиҷаи ин коргароро ҷоҳошона иваз кардан яке аз менеҷерҳои хазина ки мешавад бале Рен. яъне ки айни замон яке аз калидҳои ду калида дар дасти ӯ буд ва ӯ ин корро ҳамчунин як барори худаш ҳис мекунад ки ин кор бефоида шудагӣ нест, тасодуфӣ нест. лекин дар ин ҷо як мушкили кӯчаки дигар дар рӯи дуюм менеҷер буд бо номи Ма Сян Цин. бояд Рен ана ҳамин шахсро розӣ кунонад барои иҷрои нақшаи худаш. ба он нигоҳ накарда ки ҳаёти ино гуногун буд. мисол мегирем Ма як писари оддии деҳотӣ буд, лекин як чизи доштанд ки ӯро якҷо мекард, ин мушкилӣ бо маблағ. Ма як минус дошт ки мехост вақтша хеле ҳам хуб бигзаронад, ба ҷойҳои дилхушӣ биравад. вақте ки ба шаҳр мекушонанша, яъне ки филиали шаҳрӣ меояд, мебинад чизҳое ки дар шаҳр аста худша дига қабида наметавонад, лекин барои иҷрои ин кор маблағ надошт. Рен ира мушоҳида мекунад. акнун Рен ба хулосае меояд ки дар бораи нақшаи худаш ба Ма гап занад. ба Ма не ба Май номи Май. ӯ розӣ мешавад, то ест ки Ма не ӯ номуш Май розӣ мешавад ба хотири оне ки Рен ҳаме қадар ба боварӣ мегуфт нақшаоша ки шахсе ки чандин бор кардагиай ва ин корро тонистагиай танҳо кӯмаки ӯ ҳамчун дуюм калид дар кораша дар инҷа. ва муҳимаш оне астае ки чандин бори корро кардагиай мега ягон вақт дастгир шудагӣ нест. миёни моҳи марти соли 2007 ӯ якумин кори дукасаи худшона оғоз мекунанд, яъне ки Ма бо Рен ва аз хазина 50 000 юан мегиранд. дар инҷа коршон барор намегирад, ҳамаша бой метиҳанд. рӯзҳо мегзашт, ҳафтаҳо мегзашт. қарзи ӯ зиёд мешид пеши хазинаву кам не. аввалан ба 1 миллион юан мерасад, баъдан 2 миллион, баъди чӣ ба 10 миллион. аввали моҳи апрели соли 2007 норасоӣ дар хазинаи банк 33 миллион юан буд, ё ин ки 4 миллиону 500 000 доллар. ва маҳз дар ҳамин замон фурӯшандаҳои лотарини билетҳо ҷашн мегирифтанд яке аз кварталҳои беҳтариншона, бурдноку фоиданокшона. маълуме ки аз куҷо. лекин ягон кас намедонистанд ки ин кор да саҳмгузорӣ кардаистай Рен ҳамроҳи Ма. ба ҳамаи ин даҳшат нигоҳ накарда Рен фикр намекард ки кор бадае. ӯ ҳамавақт умед дошт ки як нуқта метавонад ки ҳамаша ҳал кунад. танҳо як бурди калон дар корае ки ӯ ҳоло ҳам ба ӯ нарасидаанд. ва маҳз ҳамин вақт як хабаре мешунаванд ӯ ки ҳар душа ба ҳайрат меорад. ӯ хабардор мешаванд дар бораи оне ки коргарои давлатӣ меоянд
аз мақомҳои баланд барои тафтиш кардани хазинаи банк. То ин қадар вақта меомадан дигар одамо тафтиш мекарданд, лекин ба мисли ино ин қадар одамои ҷиддӣ не. ин одамое меомаданд ки ҳам ячейкҳоро мекушоданд, сум ҳаст, ячейк ҳаст, банк ҳаст, мерафтанд. Лекин ино дигар хел буданд. дар ин ҳолат норасоии 33 миллион маълум мешуд. дар ҳолати ин гуна ҳаяҷону тарс ӯ зери фишори хеле ҳам рӯҳонии сахт қарор мегиранд. Рен хай каме сахттар буд, бақувваттар буд, фикраш ин кора чандин боро кардагӣ буд. ҳоло ҳам фикр мекард ки ҳал карда мешавад. Амраш боша хича бой мета ва мехоҳад ғамоша тоза кунад бо шароб. ва дар ҳамин лаҳза Рен як пешниҳодиш мекунад ки хеле ҳам хатарнок буд, лекин дигар роҳ надоштанд. ҳамин хел мефаҳмонаш. Субҳи 14 апрел ҳарду мард ба кор меоянд, гӯё ки ҳеҷ кор рух надода бошад. Тафтиш бояд ки баъди як чанд рӯз мешид. Нақшаи нави ин ду шахс чӣ буд? Ғорати аз ҳамада калонтарине ки пеш аз ин ӯо кардагиянд. Роҳи ҳалла бин, роҳи ҳал да ғорат. мара ониш ҳайрон мекунад ки ино аз аввал ба ҳамин омадагиянд. яъне ки суми камтар гирифтанд, хостанд инра пӯшонанд, калонтар гирифтанд. диданд нашид, бо барое ки бои калонтара пӯшондан, бо калонтар гирифтанд. як бор фикр кунанд ки пирамида шидестай, лекин наметавонанд фаҳмида. ва ин дафъарам хулоса мекунанд ки аз ҳамада калонтар боғорат кунанд. яъне ки як бора мехоҳанд 18 миллион юан бидозданд. бале ба ҳисоби умумӣ аз 33 миллион даи камтарай ки пештар қарз доштанд, лекин ӯ 33 миллион давоми чӣ қадар муддати дароз буд. адариҷа боша 18 миллиона як бора мехоҳанд ғорат кунанд ва дар ҳама пул лотарея харидан наметавонанд, ҳама ҷо буд мешавад. танҳо дар 14 миллионш мехаранд. мумкин аст ки успед мекарданд ҳамаша расход кунанд, лекин рӯз шом мешавад. бале бардорово дар давоми рӯз мекунанд ин кора. акнун ӯ метонистанд ки танҳо интизор шаванд натиҷаи розыгриша. вақте ки соат дар рӯи 20:30 кор мекард, мардо баъди қад интизор буданд натиҷаи розыгриша ки билетошон бозӣ мекунанд. ва бале ӯ бурд мекунанд, лекин танҳо 100 000 юан. акнун шумо дарк кардаистед ки чӣ қадар аз банк қарздоранд ва чанд сум буридагиянд. медонистанд ки ин басанда нестай барои тамоми хароҷотҳои расонидагишона пӯшонданда. дар ин ҳолат бошад чӣ нақша мекашӣ? ҳичи. ягона роҳ мемонад гирехтан. ба фоидаи Рен ма рӯзи дигар и якшанбе буд, яъне ки банк кор намекард. банк кор накарданаш маъноиро дорад ки норасоии маблаға ҳеҷ кас мушоҳида намекунад ва ин як рӯз вақт ҳастай барои ӯ ва ҳамин рӯз во мехӯранд ардаш. Рен мара миллион юан метия, мара неохи амира чихе бугу ман номи амира амра шад, яъне ки менеҷера миллион юан метия. аз се таи дигаша худишда мемонад. кадом миллионо гуфтестем, фаромӯш накунед бародор. 18 миллион диздагӣ буданд, 14 миллионш да лотарея хариданд, 4 миллион дигаш мондагӣ буд. 1 миллионша менеҷера мета ва 3 таи дигаша бо худаш мегира. баъди пулҳоро тақсим кардан ҳуҷҷатҳои қалбакӣ мехаранд ва ҷидо мешаванд. ма тарафи Пекин равона мешавад. Арен боша ба тарафи Лянюнган. 16 апрел рӯзи душанбе, яъне ки рӯзи нави ҳафта, коргаро ба банк меоянд ва ҳайрон мешаванд ки ду кас дар кор нест. хазина дар ҳамино буданд ку. хазина ба ду калиди кушода мешавад ки дар дасти ҳар дамиай. дар ҳамон ҳолат метавонанд фикр кунанд ки дар инҷа коро на он қадар хубай. вақте ки дарк мекунанд, дарҳол полис ҷиғ мезананд ба ҷои ҳодиса. ва албатта ки банк метавонад ки дар экстрени ҳолат худшон самостоятельно бикушоянд ва банка мекушоянд, яъне ки хазинара. дар умум тамоми хароҷотҳое ки ино расондагиянд ба банк ҷамъоҷам ҳамаш 51 миллион юан мешавад. тасаввур кунед бардора ки кор кай шидагӣ буд, калонтарин ғорати банкӣ дар таърихи Хитой ба ҳисоб мерафт ва меравад то ҳозира. акнун якумин вазифаи давлат ва мақомотҳо дастгир кардани ҳар дуи шахс буд. ин барои хамонае ки мегӯем ки ё ҳамаш рӯшон якхелай, лекин ӯ худшон иша аз якдигариш фарқ мекунанд ва рӯи ино дар ҳама ҷо буд. ма якум дастгир карда мешавад 18 апрел. шумо ҳолати дастгир кардана дар экран мебинед. Арен набоша як рӯз баъди ӯ дастгир мекунанд. албатта ки ҷазо нисбати ино хеле ҳам сахт мешавад. иш маълум буд ба ҳама, на танҳо ба хотири ғорат кардани банк, а ба хотири оне ки ино коргарои давлат буданд ва дар Хитой ҷазо додан дар як хел ҷиноят барои ҳар гуна одамо фарқ дорад. яъне ки агар коргари давлат боша сахттара ҷазош, осонтар нест, сахттар. ба хотире ки раҳмшон кунанд,
قایل میشوند. ماس رین پشیمانی خودش در 5 ورق مینویسه و عذرخواهی میکنن و همچنین راضی میشه و همچنین میگه که میتونه توصیه بده به بانک های خیتایی که چگونه میتونن سیستم به خطر خودشون مستحکم تر کنن تا که چنین کارها رخ ندهد. لیکن برای ولایت‌های خیتای پیشنهاد او لازم نبود و هر دوش حکم قتل میتن و بعدا 3 کسی دیگه، 2 منیجر اولینه و یک شخص دیگری که با ما کمک کرده بود برای پنهان شدنش، او را جزا داده میشه، لیکن او را حکم قتل نه، از 3 تا 5 سال. بهار سال 2008 تقریبا بعد 1 سال از روز یکم غارت به قتل رسانده میشوند، یعنی که اجرای حکم قتل همون روز میشود. دوستو فکر اخته اختونا در کامنتاری بنویسین با یگان کس جنایت توصیه نمیتم آزادی را قدر کنین. برای پول کار کردن امروز خیلی هم راههای کلان است. کلا خطی کار کردن در کره. نو خیلی هم با کلا کار کردن با مثل اینو نه. که یکی از چنین راهها را ما در شما توصیه میتم که خودم در اونجا کار میکنم. یعنی که کاری ما را میتونین شما کنین. فقط معلومات در کره که همه معلومات را ما در دوامی از تجربه خودم جمع کرده کورس ساختگیم برای شما را برای بلوگر شدن. مرحمت کسی میخواد بلوگر شوه، کورسی پورا از درجه آغاز کننده تا با پروفسیونالی تمام سوالهای خودتون را جواب میگیرین. همش ما یاد دادگیم، ویدیو کردن، نشان دادگیم، صحبت کردن، مونتاژ کردن، گپ زدن، برنامه انتخاب کردن، همش. دسترسی به کورس اگر بخواین مرحمت سلکش در روی اکران شما و دیگر سلک‌های لازمه در یکم کامنتاری محکمه. همه خیر تا ویدیوهای آینده.